ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, баличкои канали Сауду ТВ, мардуми дураи ватан. имрӯз 26 май соли 2025 сол навории мошинҳои фурӯшӣ ҳастед. Тамошо кунед ба ҳазур беҳтарин мошинҳо, нархҳо аз 6-7 ҳазор сомонӣ. ва дӯстони азиз, рақамҳоро мегзорем барои реклама кардан. Заминаи хонаҳай мошина чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. наворҳои бадина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда обши 13 дона мошин ҳастай, техника ҳастай. Opel Zafira ҳастай, Opel Caravan ҳастай, Astra Caravan ҳастай, Astra хэтчбекҳо седанҳо ҳастай, дӯстони азиз, Volkswagenҳо ҳастай. хоб баъдан Nissanҳо ҳастанд, Toyotaҳо ҳастанд, Porterҳо ҳастанд, мотоциклҳо ҳастанд, Muravиҳо ҳастанд. хулас Lasettiҳо ва дигар маркаи мошина тамошо кунед. навора сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳринав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин мототсикли фурӯшӣ биродир азиз. мототсикли фурӯшӣ ҳастае ки номаш Kawasaki Ninja мега номша бардор азиз. шаҳри Душанбе, солаш 2019 сол. мор дара бинен чӣ хел фасон хушрӯҳакай. хуб мотораш 400 куба будааст, бензини холӣ, механика. хуб рақамҳои плюси 86 139 64 03 55 06. хуб WhatsApp дора, метавонен занг зада маълумоти бештарша бигирен. состояние мега состояниш нав, ҳолати беуаи не ки состояниш нав бардор азиз. нархша 14500 сомон меган. мақсад ами газ амелчқи ҷошта кокс мета. хоб Душанбеда қарор дорад. 2019 сол 14500 сомонӣ Kawasaki Ninja номи мотоцикл. касоне ки мехара аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занен. дӯстон азиз, ами номерои акара касоне ки мотоцикл мехара падилиса кунен. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи каравани простой универсал я. солаш 94 сол, шаҳри Бохтар, Қурғони Пешина. газу бензин, мотор 1.6, коробкаш механика, мошинча нахаду. срочна савдо карда мешавад бо нархи 27000 сомонӣ. мошин мега созай дар шаҳри Бохтар, Қурғонда қарор дорад, бозори Ҳоҷи Шариф. марҳамат, савдо дар пеши мошин дар Бохтар. беҳуда зангмо назанен. газу бензин будааст, моториш 1.6, коробкаш механика. хоб чихлои нав задагӣ, состояние мошин хулас созае. касоне ки мехарен, рақамҳои WhatsApp ахираш 3595 да метавонед маълумоти бештарша бигирен занг зада. каравани 94 выпуск 27000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, худотон занг зада пурсоншен. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки соли бароиш 2007 сол. Astra сирх гарени азона нигоҳ кунен. 2007 сол, мотораш 1.4 Trimport мегана, сепи бардор азиз. хоб коробкаш механика, газ плюс бензин, краскаи сирхатӣ. мошин ягон камбуд надорад, документ дора, утилизатсия дора. солаш 2007 тоза. гази Евро 4 плюс бензин. хуб ҳардуш кор мекунад. мотор, коробка, ходовой соз, задагӣ пусдагӣ варид надора. моторшам дуд намекунад, маса намехӯра. дар 10 та 120 километр ҳаракат мекунад. 43500 сомонӣ. дӯстони азиз, наворда лайкҳоро бимонен. имконияти лайк мондан дар навор боша. агар шахсиятҳое ки тамошо кестен, лайкотона биҷахен. дар канал подписатсия кунем, биродар азиз.
мегзарем ба чорумин матароли фурӯшӣ. Матаролхаро ҳам бисёр будай, рости гап навориш мекунем мо. Матароли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, дар пеши донишгоҳи Носири Хусрав қарор дорад. Бародари азиз, солаш 2016 сол нахаду 13000 сомон нархаш. хоб то 1 тонна бора мебардора, кузуфаш ҳам хели ҳолат. хоб аккумулятори нав кардагӣ ҳамаш хулас навакай, срочно мефурӯшемша 13 таш мегем. хоб нафарое ки харидори серьёзи меброя, аз уми канали ютуби Саудо ТВ занг мезана, бо худо хоҳад муомилаи созам карда мешавад. Бародари азиз, ина марамад дар 13000 сомонӣ соли 2016 ра метонен бихарем. Бародари азиз, ана ки таги комментария нависен, оё ҳамин матарол ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай. Чунки соҳиби ҳамин матарол комментарияра мехонада, мебине ки ҳамин мошинчаш арзанда ба ҳамин 13000 ҳаст ё ин ки нестай. баъдан лайкора монен дӯстон, дар канал подписатсия кунен. навори пагоҳина худо хоҳад навори хонаҳои арзон мешава. агар ки шумо хонахар бошен тамошо кунен. оиди матарол ҳамин рақамҳои 28 ва 17 ахири WhatsApp якаҳай занг зада чахчах кунен. маъқул боша бихаренаш. аз Саудо ТВ реклама кардана, аз шумо тамошо карда, вибират карда, харидорӣ кардан. Бародари азиз, мегзарем ба панҷумин зафираи фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки мордаша бинед чӣ хел зӯрая. краскаи сияҳай мегӯй тонировка дора. Opel Zafira солаш 2007 сол шаҳри Душанбе 48000 сомонӣ дизелни. абъёми 1.9 коробкаш механика. рақамоша мегзарем, занг мезанем. документ дора, тонировка дора, утилизатсия дора. мотор, коробка ходовой созай, задагӣ пусидагӣ нестай. экономични ҳай 100 километрда 6 литр расход мекуна. сум дар кора. барои ҳамин арзон мондум ки реални харидор бирояда бихараш. нигоҳ кунен, и хеле мошино дар ҳамун кинои Туркияи ку ҳай мекуна ку раисо. хоб хулас дӯстон азиз, 48000 сомон. марҳамат, занг бизанен, маъқул боша бигиренаш. 2007 сол беҳади бад тоза ғалтида. мегзарем ба шашумин Nexi фурӯшӣ. Nexi 7300 сомона. марҳамат дӯстон азиз, Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 96 выпуск. Душанбеда 7300 сомонӣ. диден ки арзонай, гарин бисёр занг назанед бача азиз. мақсад адресора гӯш кунен, маъқул шид баъд алё кунен. газу бензин, мотор 1.6, коробкаш механика. ҳолати ҳамин ҳолат мақсад нахаду. мошинҷа дар ҳолати хуби техникӣ буда, ҳуҷҷат надора. срочна 7300 бо муомила дора. савдо дар болои капут. мошин дар Душанбе солаш 96 Nexi Daewoo. успед кунен бигиренаш. баъдан дӯстон ҳамин комментарияда нависен, оё навор маъқул шид ё ки нашид. ҳатман мо фикрҳои шуморо ба назар мегирем. нарх наво чӣ хелай арзонай, қиматай нависонда монен зур мешавад. мегзарем ба ҳафтумин Hyundai Solaris фурӯшӣ. мошинаро па видео реклама мекунем, тамошо кунен. Hyundai Solaris 2013 выпуск. мотор 1.4 механикӣ. мордоҳои зур, қадду қомати фасон, бензини холӣ, шаҳри Москва, метро, авиа, мотор немега. ҳамин тарафо хулас. хоб нарх 500,000 рубл савдо дора. иваз ба мошине ки дар Тоҷикистон боша алиш ҳам мешава. ҳолати хуби техникӣ нахадода мошинамон қарор дора. коробка ходовой плюс 4 балон ва диска нав. мошин задагӣ пусидагӣ надора. дута электропакет дора. кондитсионериш яхай, печкаш гармай. кор мекуна. солаш 2013. салоншам тозаҳакай. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанед, боз маълумоти бештарша бигирем. бародари азиз, вақте ки мошин роӣ мекунен, хона роӣ мекунен, чизе роӣ мекунен, ҳаракат карда дӯстони азиз, аммо
адресоша пра роӣ кунен, баъдан аму мошинотона видео када роӣ кунен, ёки хона, замин чизе боша видео кунен, беҳтарин реклама ба видео мешавад. Чем сурати холӣ, видео живой, мақсад дар видео аму чизе ки ҳаст аён мешавад. Ҳаминра камбудша хутон дидесен дар куҷо ҳай, чунки ба видео ҳай. Мегзарем ба ҳаштумин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Бенз Е-класс астае ки солаш 96 сол, шаҳри Душанбе, 45,000 сомонӣ. Газ плюс бензин, мотор 2.3, коробкаш механика. ин ҳами ҳолат. ватсапшон 7939 метавонӣ занг бизанӣ. мошинча ягон камбудӣ надора. яксола ҳуҷҷат плюс утилизатсия як умра дора. бензин плюс гази евро 4 будааст. салоншам тозаҳакай. савдо дар болои капот дар шаҳри Душанбе. марамат 96 выпуск, мерседеси Е-класс 45,000 сомонӣ. маълумоти пураша акақати чахчах кунен, маъқул шид бигиренш. аз мо навор кардан, интихоб карда харидорӣ кардан аз шумо. чизе ки навор мекунем ҳамаш ба хотири шумо. ҳаракат карда дар рафти тамошои навор, лайко хати поддержкара фуромӯш накунед бародари азиз. мегзарем ба нӯҳумин Chevrolet Lacetti фурӯшӣ. аз ҳар як маркаи мошино ҳаракат мекунам навор кунам, чунки талабот ай ҳамаи мошин бисёр ай. Lacetti Chevrolet 2003 выпуск, шаҳри Кулоб, 35,000 сомонӣ, газ плюс бензин. коробкаш автоматика, объёмаш 1.6 литр. мордаҳои фасон, краскаи тозаш хатибо. ҳамин Lacetti-ҳо худшон чихел ки қадди қоматшон хушроакай, дили ҷигарша гарантия наметем бача азиз. ҳуҷҷат надора, биё ай пеш бин, алишам мешава. харидори конкретно биё чахчақ мекунем, мақсад чахчақи зур мекунем, муомила карда як нархи соз намием, ҳамин мошина мефурӯшем мега. 35,000 сомонӣ ҳозирашда, каси мехарад дар ватсап ахириш 0303 занг занен, муомилаи созам карда мешавад. ранги Toyota Camry нигоҳ кунед, чӣ хел мордаш фасонон. мегзарем ба даҳумин Портери фурӯшӣ. Портер як астае ки дар шаҳри Душанбе, 2001 сол, дизелни. саларкара мерезӣ ҳай мекунӣ. 55,000 сомонӣ, коробка 100% ҳай, мотор 100%. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап мегзорем. маълумоти пураша, нашоти маслиҳати нархи наво, оиди мошин пурсон шен. дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад Душанбеда. хуб маълумоти бештарша метавонед занг занед. дизелни будааст, 55,000 Портер 1. дӯстон азиз, ҳамин шахсият гуфт ки мо проблема дорем, мақсад ба хотире ки бояд Россия барем, ба ҳамин хотир савдош мекунанд. дӯстон азиз, хуб хеле шансо лабоҷора пурсем Портер 1 нарх чихелай, анаи мошин нархаш чихелай. ҳолати беҳтарине мега, мақсад открити гуфт як пашкай сум дар пур, ба ҳамин хотир савдош мекунем срочно. мегзарем ба 11-ҳамин 2107 фурӯшӣ. ин мошинави дамбигӣ, деки арзонакай. ВАЗ 2107, солаш 2007, ҷайҳон қумсангирда қарор дорад. бензини холӣ, мошинча зурай. хуб мошинча барои ҳамун шахсиятҳои калонсолай ки любителиош ҳамун одамои калон айда мақсад. бензини холӣ, мотор 1.5 механика, ватсап 0309 ахиршай, техосмотр 7 моҳа дора. хуб 23,000 нархи ҳамин мошина муайян кардиян. касоне ки хоҳиши харидор доранд, мегзарем ба 12-ҳамин Toyota Mark II. Toyota Mark II астае ки соли барояш 1997 сол, дар территорияи Бобоҷон Ғафуров. 31,000 сум марамат дӯстон азиз. бензин плюс газ, мотор 2, пробег, мақсад занг занан меган, коробкаш автоматика. ватсапшона мегзорем, маълумоти бештарша бигирен. техосмотр утилизатсия ҳастай. хуб мошинча соз,
97 سال 31000 تویوتا مارک 2. از نومی کانال یوتیوبی سعودو تیوی زنگ زده معلوماتی بیشترش بگیرین. بعدا حرکت کنین امو آدرس های خونه های زمین ماشین چیزی باشه خشو کار نویسنده رو کنین. مو نوارهای بعدینه در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام رکلام کرده با آدرس های پر در فروش در رکلام گذارم مرد عزیز. انا که لایکتون امونین در کانال ما سعودو تیوی پادپیسیت سکنین خرسان میشیم. میگذاریم با 13مین استراجی فروشی. استراجی ارزونک بود، پروست همین سستانی سود بود. اخیر دماندیم که کسی تماشا میکنه اوشوا. اوپل استراجی سالش 99. شهر بختر خورغانی پیشینه 50000 سومونی. گاز و بنزین موتور یک گوشش کاروبکش مکانیکا. حالتش میگه کاگ واگونای. کاندیشنر دورا کار میکنه. یخیدا میمری. خب دیگه همه 100% های. کاندیشنرش کار نمیکنه بچه شوخی کردم. سولونه утилизация حجت نداره. در واتساپ نویسین ویدیوشم میپرتو میگه 50000 سومونی. از نومی کانال ما زنگ زدن با ارزانتون میکنه. رقمای واتساپ اخیرش 0009 زنگ زدن معامله کنین. نوار روزه با 13 دونه ماشین تمام شد. لایک رمونین چیزی باشه روی کنین رکلام کرده فروش تا گذاریم. زنده و سربلند باشه بچه عزیز. رحمت به همتون که بارا تماشا میکنید.